ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародари азиз, хуш омадед ба канали мо. дар навори имрӯза бародаро нархҳои тракторону нархҳои мошинои беҳтарина нархи зилай бари шумо омода кардагем. ҳатман видеонавора то охир тамошо кунед, қимати арзон ҳаст. видеонавора то охир тамошо кунед. барои пешравии канали мо аз шумо хоҳиш ядона лайка биҷақед, дар канали мо меҳмон боше подписатсия кунед ва дар шумо чизе маъқул бошад дар комментария бинависед. иншоалло мо баҳри шумо пешкаш мекунем. шумо чизе фурӯшӣ дошта бошед, рақамҳои ман ватсап дар рӯи экрани бародаро ҳатман дар ватсапи ман равон кунем. мо баҳри харидоро иншоалло пешкаш мекунем. бародаро азиз, курси имрӯза дар рӯи экран, видеоро то охир тамошо кунед. аз шумо ҳамиқа хоҳиш ядона лайка фаромӯш накунед. худо нигаҳбонт боша бародарои азиз. 2107 қарор дорад Подмосква даҳами Россия даҳай сӯзишвориш бензинаи бародаро дар ягон айб надорад. мошина мефурӯшам, меган нархаш 100 000 рубл. харидори аниқ боша бо савдо мешава. касоне ки харидори бародаро мошини ягон айб надорад, ҳамаш 100% 2107 ҳай соли документош ай худаш мепурсе 100 000 расиш мега. ина рақамҳош дар рӯи экран. касоне ки харидори конкретни боше, марҳамат рақамҳо дар рӯи экран занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. ин моторро бинед, мотораш навай. марҳамат занг занед. трактори фурӯши бародаро қарор дорад дар ноҳияи Рашт. трактор ягон камбудӣ надорад. нархаш муомила қатъияи бародаро, нархша гуфтагӣ нестак, мега занг бизананд бо савдо меем. трактор дар ҳолати хуби техника қарор дорад. касоне ки конкретни харидор бошед, дар ҳамин рақамҳо занг занед. ина трактора бародаро худтон бинед, мега ягон камбудӣ надорад, ҳамаш 100%. бештар маълумотро соҳиби ҳамин трактор худаш мерасонад. касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумоай, занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат. Мерседес Зайтик соли баромадаш 1998 сола, сӯзишворӣ бензин газ, гази евро 4 дорад, мотор dv4 дар ҳолати беҳтарина, документош тайёр карда метем мега. документ надорад, документоша тайёр карда метем. то бародаро камтара камбудӣ дора мега. касоне ки харидори аниқ бошед, мошин қарор дорад дар ноҳияи Ваҳдат. касоне ки конкретни харидор бошед, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо, нархша соҳиби мошин худаш мерасонад. марҳамат занг занед. Зили 130 фурӯши 1 сол шудааст. ховай бародаро, мотораш газ қатъияй, дар ҳолати беҳтаринай, балонош 50%, нархаш 25 000 сомониш мега. ҷош қарор дорад дар ноҳияи Темурмалик. касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экран ватсап имо ҳаст. конкретни харидор бошед, марҳамат занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. ҳамаш 100% мега, ягон камбудӣ надорад, 1 сол шудааст. ховай ами зил бародаро, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. Opel Astra G соли баромадаш 2006 сола, сӯзишвории бензинай, объем мотор dv2, коробка передачи механикай, нархша 56 000 сомонӣ мега. дар ноҳияи Рашт қарор дорад. касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. мошин дар ҳолати беҳтарина, ягон камбудӣ надорад, ҳамаш 100% бародаро. Astra G кузов караванай. касоне ки конкретни харидор бошед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. трактори фурӯшӣ соли баромадаш 1995 сола, документош садан, ягон камбудӣ надорад, мешини фақат ҳай мекунӣ. қатиш плуг, чизил, клитваса, карчовка. нархша 110 000 сомонӣ мега, бо муомила дорад. адресош шаҳри Туз. номерош ина дар рӯи экран бародаро, бахшиш мега ягон камбудӣ бошад, нархша 110 000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. касоне ки конкретни харидор бошед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. Hyundai Tucson соли баромадаш 2004 сола, сӯзишворӣ дизелни бародаро, кузоваш караванворе, объем мотор DI, коробка передачи автоматай. мошин қарор дорад дар шаҳри, дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бародаро, бахшиш. нархша 54 000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад, ҳамаш 100%, ягон камбудӣ надорад. расход мега 9 литр 100 км. харидори аниқ бошад, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед,
бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. Касони харидор бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. Daewoo Lacetti соли баромадаш 2009 сол аст. Сӯзишвори бензин, кузовиш седан аст. Объем мотори 1.6 коробка передачи автомат аст. Мошин дар ҳами ҷаҳа мега ягон камбудӣ надорад. Нархша аккумулятори навай, нархша 68000 сомонӣ мега, ягон камбудӣ надорад. Ҳамаш 100% мега, нарх 68000 қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Касоне ки харидори конкретни бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. Бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. Бародарои азиз, марҳамат, занг занед. Mercedes-Benz S-Class соли баромадаш 2002 сол аст. Сӯзишвори бензин, газ аст. Кузов седан аст. Объем мотор 3.2 аст. Бародаро коробка передачи автомат аст. Без тонировка аст. Резавош бародаро, мошин қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. Нархша 50000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. Ина бародаро, мошинчаро хутон бинед. Куклавори аст. 100% ягон камбудӣ мега надорад. нархша 50000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. Касоне ки харидори конкретни бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. Alfa Romeo соли баромадаш 2019 сол аст. Сӯзишвори дизелни аст. кузовиш бландо аст. Бародаро, коробка передачи автомат аст. объем моториш 2.2 аст. мошин состояниш 100% қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархиш қимати соз аст. бародаро, 330000 сомонӣ аст. мошин ира ман якум бора мебинам, ростига бародаро, 330000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. ина мошина дарунша бинед худо, ҳамаш 100% ягон камбудӣ надорад. касоне ки харидор бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. Toyota соли баромадаш 2007 сол аст. сӯзишвори бензини холӣ аст. кузовиш караван аст. объем мотор 1.8 аст. коробка передачи автомат аст. срочно мефурӯшмаш. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Япония аст. мошин аз Япония баровардагӣ. нархиш 85000 сомониш мега. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мошини хуб аст. ягон камбудӣ надорад. срочно пул дар корша мефурӯшад. касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. марҳамат. Kia Optima соли баромадаш 2020 сол. сӯзишвори бензин аст. кузов седан. объем мотор 2 аст. бародаро, коробка передачи автомат. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархиш 175000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳибиш дастрас кунед. мошин ҳамаш 100% ягон камбудӣ надорад. навай мошин 2020 сол аст. бародаро, мошин нави хуб аст. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. Mercedes-Benz соли баромадаш 2012 сол аст. бародаро, сӯзишвори бензин аст. кузов седан аст. объем мотор 3.5 аст. коробка передачи автомат аст. документҳо тонировка то 7.07.2022 аст. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархиш 285000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори аниқи, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳибиш дастрас кунед. мошин ҳама 100% аст. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. номраи мошинам зуранд. марҳамат. Toyota соли баромадаш 2010 сол аст. кузовиш хачибек аст. бародаро, объем мотори 1.8, коробка передачи автомат аст. мошин вагони аст. нав аст. вагон фурвардагӣ, растамошка кардагӣ аст. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 120000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори нашод мошин фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳибиш дастрас кунед. ҳамаш 100% мошин ягон камбудӣ надорад. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. Opel Zafira соли баромадаш 2009 сол аст. сӯзишвори бензин аст. кузовиш караван аст. бародаро, объем мотор 1.8, коробка передачи механика аст. мошин ҳамаш 100% кондитсионер кор мекунад. муртирул дорад. бародаро, ҳамаш 100% ягон камбудӣ надорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. растамошка кардагӣ. нархша 77000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. касони харидори, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бародаро, аз шумо хоҳишам, 1 дона лайка ҳатман биҷақед. дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. раҳмат.